салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як программаро нишон медиҳем ки шумо метавонед бо ин программа дар ҷои гудок як суханое монанд ки дар вақти гудок омадан садо метиҳад ва касе дар пеши шумо ҳастай, мисол гӯем як чизи интереснияй. Барои ман ин программа бисёр маъқул шуд ва хостум нишон диҳам барои шумо. ва касе да маъқул меша ҳатман дар видео лайк монен, дар канал обуна шавен, мо боша видеоро сар мекунем. барои скачат кардани программа медароем Play Market ва дар ҷои поиск менависем кто звонит ва программае ки дуюм дар рӯи телефон мебинен установид мекунен. баъди установид кардан открыть мекунен ва иҷода настройки мекунем. хоб чӣ хеле ки мебинен дар инҷа чанд этап дорад. якум этап говорит кто звонит, мақсад ки дар шумо занг мезанад номи ҳамон одама мегирад, ира гирён мемонен. дуюмуш бошад смс, ишам гирён мемонен. разрешит метиҳем. агар форат сеюм вкладкаям гирён мекунен, ин смс-а хонда метиҳад. чорумуш уведомление, ишам агар форат гирён монен, ма дар кор нестай, барои ҳамин гирён намемонам. хоб баъде ки иҷаи туғрӣ карден, поина нигоҳ кунен, значоки калонка ҳастай, инам иҷа медироен, проверка мекунен. иҷода тарзи тез оста каранша нишон додагиай. мисол мегирем 123. ҳозир ҳамин хел нормалнияй, мада ҳамин хел маъқулай. шумо да чӣ хеле маъқулай, форат тезтар мемонем, форат остатар. инам ин болоро нигоҳ кунен, скорост ҳастай. баъд поёна нигоҳ кунен, якум сурати трубка ҳастай, инам инҷа медироен. дар инҷа шумо да ба ғайри номи контакта гифтан бо пеш ай контакт ва баъди контакт чӣ гуфтанша метавонен ягон чи хитон монен. мисол мегирем, ман мондагиюм ба шумо фалончи занг задестай. мисол ба шумо мега номи контакта мегира занг задестай. ҳозир мисол ман ягонташа мемонам, гӯш кунед. Ба шумо салем сасед занг задестай. баъде ки тексти дар кория навистен, бо иҷода чанд бор павтор мекунад, вибрат мекунен, як бор, ду бор, се бор. мисол чанд боре ки шумо да маъқулай, вибрат мекунен ва аиҷа мебуроен. дигар ягон чиша расидан дар кор нестай. ай программа полни мебуроен ва касе дар шумо занг мезана ба ғайри музикае ки шумо дар гудок мондагиен, ба шумо фалончиев занг задестай. инам хеле гав мезана. мисол шумо телефонро надида уже хит мекунен ки кӣ занг засодай ва дар пеши ҷуроҳотон одамои наздиктон бошад. мисол як чизи интереснияй лиш намада маъқул шуд ва барои шумо видео кардам ва фикр мекунам ки ин видео барои шумо маъқул шуд. барои ҳамин ҳатман дар видео лайк монен, дастгирӣ кунен ва дар канал обуна шавен. боқӣ дар паноҳи худо бошен. хайр, то видеоҳои оянда. зиндаву саломат бошен. Yeah.